рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. дар эминои фотиҳда, маркази Истанбул, ҷое ки аксари туристҳо ҳастанд, як сайргашт мешавад аз тарафи эминой ба тарафи Ускудара ба лодка. тақрибан лодкаи ҳукуматияй мешиштаги одамо ба Истанбул кард агар бошанд 7 телеву 90 куруш ёки ҳамун 8 телеш бигем. касое ки Истанбул кард надоранд як тарафада 15 теле метавонанд ки бихаранд ва бишинанд. муддати рафтан 15 то ба 20 минутай. як сайргашти хубай, ҷолибай. касое ки дар фотиҳ омаданд як бор бишинанд. тавсия мекунам, ҷои бад нестай ва тамошои ҷолибу фароғати хуба барои ҳаматон орзумандем. зинда ва саломат бошед.